ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Бародарои азиз, мана бародарои муҳоҷира бинед дар чӣ хел ҷойи гӯем хатарнок ҳам гӯем мешавад. Бародарои азиз, бисёр ҷойи хатарнок да кор мекунанд. ҳамаку гуфтаниҳо бисёр дорем. Бародарои азиз, бародарои муҳоҷир, инами дидесен инамне бародарои муҳоҷирмон инамҷо бародарои муҳоҷир кладка кардесиян. Кладка облицовочный кирпич. Инҷода хай меснёр ҳам ҳастан қатишон. Хулосаи гапи ман ҳаминае ки бародарои азиз, дар ҳамин хел ҷойи хатарнок кор мекунен, кору фаъолият мекунен, гӯем маблағе ба даст мебиёрен. Мақсади ман чие? Мақсади гапи ман чие? Маблағе ба даст мебиёрен. ин меҳнати ҳалолу покизаи шумо, бародарои азиз. ин меҳнати ҳалолу покизаи шумо. Некем барои чӣ, бародарои азиз, инами хел меҳнат мекунед, инами хел ҷонтон дар хатарай, маблаға ба чӣ роҳҳо меёбен, чӣ қадар азобу машаққат мекашем, бародарои азиз. баъд хеста мисол дар конкурсҳо бозиҳошонда иштирок мекунену билет мегирен ай конкурскуно. Ҳамин аз савол шумо дай, бародарои азиз, нафаре ки ай конкурскуно билет мегирен, хоҳиш мекунам дар комментария нависонед, бародарои азиз. Фақат бе ҳақорати дашном, муомилаи хуб қатӣ. манам бародари муҳоҷири шумоам. Лекин фикри ақидаи худмоно мо бояд ҳар яке мо бояд гӯем, бародарои азиз. мана инами меҳнати ҳалолу покизада кор мекунӣ, мисол қадар азоб мекашӣ дар хунукӣ, 15 ваҷа мисол либос пӯшидагӣ кор мекунӣ, маблағе ба даст мебиёрӣ. ҳамин маблағи ба даст овардагӣ, бародари азиз, ҳамин саволи ман ҳаминае ки ҳамин маблаға дар падару модар дурои кунӣ хубай, ё ки ай конкурскуно билет гирӣ хубай? Кадомияти ҳамин хубай, бародари азиз? Ба фикри ман падару модар маблағое ки мисол мо равон мекунем, ягон гӯем барои худшон, ҳадиақал барои худшон ҳавоя намекунанд, барои як беҳбудии зиндагии мо, барои беҳбудии мо, як пешравии мо ҳамон маблаға расход мекунанд. На ин ки мисол ҳатто дар худшон ҳам расход кунанд. Гӯем ба ҳар ҳол инам пешравии моай, инам беҳбудии зиндагии моай, бародарои азиз. Аммо чӣ кардестем? Хеста конкурс ташкил кардестем. бародарои конкурскун як маротиб биёен, ин ҳами баландие ки ҳами бародаро кор кардестиянд, бародарои тоҷик. Инамҷа 12-13 тоҷики клатчика. Инами дом да ман кор кардестам, доми протившонда, бародари азиз. Инҷа 12 ё 13 тоҷикан бо поён дам кор кардестиянд. Хайр ҳамҷа клатчикаам глав нишон тоҷикои худмонанд, углоро бардоштестиянд, инаи байнуда ришта кашидагиянд. Ауҷа битономишал када кор кардестиянд. русо раствор разнорабочиёшон мисолу чиёшон овардестиянд, шон раствор ино чиндестиянд. хулоса, бародарои азиз, инами як маротиб хезен кани ҳами хеле ҷои страшнида ба фикрам шояд кор кардагӣ набошен, шояд кор кардагӣ бошен. бародарои азиз, шумо худтон медонед ки азобу машаққати ҳами пули ёфтан чӣ хелае, бародарои азиз. ҳамина ба фикрам медонед, худованд ақли тамизсон додагиай. ҳамина намеша ки ҳами конкурса накунену хезен як меҳнати ҳалолу покизаи хитон қати зиндагитона барем. бародаро, то кая, бародарои азиз, то кая мо тоҷики худмона фиреб мекунем? То кая мо айпаша фил сохтан мегирем? шумо мардуми тоҷика истифода бурдесен конкурскуно. шумо конкурскуно истифода бурдесен мардуми тоҷика да як ҷо да як кресла шиштагӣ пахши мустақим мекунену баъд шумо да пул омадестай. мо, бародарои азиз, мо шумо да бахилӣ намекунем. худованд тавфиқтон тия, худованд ҳамеша барори кортон тияу некем. охир ин кори кардагии шумо ҷомеаро фасод кардестай. рӯз то рӯз, бародарои азиз, заъм шудестай. ҳами конкурскуно зиёд шудестиянд, бародарои азиз. ай шумо ибрат мегиранд, дига ай ки ибрат гиранд? пага фарзандои шумо хеза ҳами кора кунад, шумо розиен? ба фикрам не. пага фарзандат мисола намехе ба воя мераса, мехеза конкурс мекуна, баъд ними фарзандат мегуфтагист ки бачам
накунани коран ин кор нодуруст аст. вақте ки дар тепи сар зада оли ёши гапот мезананд, мисол дига бародаро дига гӯем аз тарафи динӣ мисол мегӯянд мефаҳмонанд то ки ҳаром будани амина, мисол уламоамон мефаҳмонанд, шумо намефаҳмен, бо ба тарзи дунявишам мефаҳмонанд ки ҷомеаро фасод кардастен, ҳама ояндаи насли наврас ай шумо ибрат мегирад. шумо бародаро бо ҳамин кортоно бо кардастен. бародарои азиз, ай ҳаматон эҳтиромона хоҳиш мекунем ки бародарои тоҷик ҳамин корро накунен. рӯз то рӯз мо бародарои азиз ҳатто дар ҳамин конкурсҳои бародарои узбекмон ҳастанд, менависем шуна меган охи чӣ моро мегӣ, мега чӣ моро мегӣ, медонанд моро мешиносанд, дар каналаи мо обуна шудагиянд, чӣ моро мегӣ, мега бародар, мо айму тоҷикои шумо омӯхтагем, рав тоҷикои худто нагӯ, мега ай ҳамун касо омӯхтагем. мо дига чӣ гӯем бародарои азиз, мо дига чӣ гӯем бародарои конкурскун, бародарои конкурскун, бародарои тоҷик, мо дига чӣ гӯем он касода. мега мо ҳамин тоҷики шумо ёд гирифтем, ҳамин тоҷики шумо хесагин ҳамин кора кард, ҳамин тоҷики шумо модам омӯхтаг. то кая бародарои азиз ҳамин корро мекунем, то кая якдигартонро фиреб мекунем. як кам тарак ба ақл шавем. ба мегӯянд ки мо да кордор нашавем, мо чӣ хай кордор то нашавем, ҳамин чи ҷомеаро фасод кунем, ҳамаро ҳамин хеле фасод ранги хитон фасод карда рафтан гирем. ман бо мегӯям ки ҳамун падару модари шумо шояд мумкин надонанд ҳамин кори ҳароми шуморо, не кем шояд донанд. бо ман мегӯям бародарои падару модарои азиз, аз ҳоли бачаҳотон бохабар бошед, бачаҳое ки дар ғарибӣ кор мекунанд, аз ҳоли он касо бохабар бошед. на ин ки шумо падару модарои азиз вақте ки фарзандотон пул рӯӣ мекунанд, шумо ҳадди ақал пурсед ҳамун фарзандотонро ки ай чӣ роҳҳо кор мекунанд, дар шумо пула равон мекунанд, ай чӣ роҳҳо даромад мебиёранд, ба шумо пула равон мекунанд. ҳадди ақал ҳамина пурсен, ҳадди ақал ҳамин видеовизов ҳамин имо ҳаста занг мезанен, нигоҳ кунен ки дар куҷо кору фаъолият мекунад фарзандат, чӣ кор мекунад, ай куҷо маблағ ба даст мебиёрад, рафта ки он кас дузӣ кунад, рафта ки он кас ягон каса бор банда пулоша гирад. баъд ҳамин хел фарзандтонро таъкид намекунен, баъд ҳамин хели меран мисол як ҷода маҳкамшон мекунанд, ба як гуноҳ меқапанд, маҳкамшон мекунанд. ин хели ҷомеа фасод шуда рафтан мегирад. бародарои азиз, ай ҳаматон эҳтиромона хоҳиш мекунем ки ҳамин корро дастгирӣ накунед, ҳамин корро шомил нашавен. бародарои азиз, ҳамин кор оқибати хуб надорад, оқибатиш хуб мешуд агар ҳамин ягон ҳамин бародарои мо ягон ташхиса намегуфтанд ки бародаро ҳамин кор фиребгария, ҳамин кор маккория, ҳамин кор хубӣ надорад. ягон кас хеста шуморо намегуфт. агар хубӣ медошт мегуфтанд ки бародарои азиз дастгирӣ кунед, ҳамин каса ҳамин кор хубӣ дорад. неки мо баръакс мекунем. бародарои азиз, худо нигаҳбони ҳаматон боша. худованд ҳамеша коротонро бобарор гардона, умракотонро дароз гардона, ризқакотонро фароз гардона. ҳар ҷо сафар мекунед бародарои азиз, сафари сафедтонтия, сафари бехатартонтия. лекин бародарои азиз, як кореро пеша гирен, як кореро пеша гирен ки дар ҷомеа фоидааш биёяд, як кореро пеша гирен ки як кас раҳматтон гӯяд. бовар кунед ҳамин кори фасоди шумо ку не падартон рӯз дора, не модартон рӯз дора, не аҳли авлодтон рӯз дора, не зантон рӯз дора, гӯем ҳамаи ҳамуноро дашном мекунанд. шумо худтон 100% медонед. ман барои ҳаром будани ин дига шумо да ҳамин ҳаром буданша мегӯем ки шумо худтон медонед. лекин бо мегӯям бародарои азиз ки ҷомеаро фасод накунед, ҷомеаро фасод накунед. фикри ояндаи насли навраса кунед ки ояндаи насли навраси мо чӣ мешавад. ай шумо ибрат мегиранд, ай мо шумо ибрат мегиранд. бародарои азиз, худо нигаҳбони ҳаматон. худо ҳофиз. бародарои азиз, ҳайна нигоҳ кунед ба чӣ азобу машаққат ҳамин парерӯз барф задеса буд, дар ҳамун барфӣ ин ҳамин одамо кор кардеса буданд, дар ҳамун барфӣ ҳамин одамо кор кардеса буданд, дар ҳамин хунукӣ.